салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. ин мо дурни баллон дода ҳастем. шумо дод нархҳои баллонҳоро гап мезанем. дӯстони азиз, видеоморо то охирча тамошо кунед. ҳама вақт такрор мекунем ки 96% одам бе подписка, бе обуна тамошо мекунад. дӯстони азиз, аз шумо ягон сум намерава, вақт намерава, як тugмачаи цирха зер кунед, баъдан тамошо кунед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. салом алейкум ака. нархҳои баллонҳоро як бор гап. салом алейкум бародаро. баллонои зимни овардагим, зимни качествои пешеш фирмени. мақсад ки шумо ҳозир ина барф боридан, ҳозир сезони барфу борон аст, сезони амияи бародаро. баллон качествоаш хуб аст. баллон резини 100% резини тоза аст. вақте ки шумо ёро мезанед дар перевал мерай, фоидаша мебинӣ. одамое ки баллонои се сезони задагиян, летни задагиян, дар перевал мерай, ҳар ҷо кадида истодагиян. вақте ки мезгари ба бари во мерай, баъд мефаҳмӣ ки пулта беҳуда сарф кардагӣ нести. мақсад фоидаша мебинӣ. баллони хуб аст. худо ягон мушкилида нағалти. шав нимшав як касалу бемордорӣ мешавад, як фарзандат касал мешавад, падару модарат. вақте ки баллонот зимни аст, барфа барф ногуфта ҳай мекунӣ, тела мекунӣ, ба пеш мерай, корта буд мекунӣ. ами баллон агар арзиши 400-500 сомон бошад, туда амрӯз хизмати 100 000 10 000 хизмата мекунад. фоидаша мебинӣ бародар. пулаш ҷелеб накӣ, бигӣ кадоме ки бародаро дар хориҷа ҳастад, дар меҳмонӣ ҳастад, худаш наметавонад мисол ҳамин чиза гирифта, мо номеромона дар зери навор менависем. метавонем ки мисол занг занем, мо доставкаамӣ мекунем. доставка дорем ба тамоми шаҳру ноҳияҳо. на бародаро размери 14 дорем, 15, 16, 17 то мисол ҳастаи ай 14 сар мешавад, ай 12 портер сар мешавад, то дуланоро дорем. кадомеда ки мақсад дар корай, фақат мода як тамос бигирем, мо иншоалло ба амри худо кора ҳал мекунем. бародаро, ина баллон дорем, дута фирма дорем. фирмаи хитоӣ ҳастанд. качество сифатош хубанд. ин гил практетрои гили арча. ин гил, ин намуди гил бародаро дар замистон нағз кор мекунад. одамое ки баллон ай задагиян уже медонанд, фоидаша дидагиян. ин номи липучкае бародаро. ина нигоҳ кунед бародаро. як намуд гил дорем. ина гили дуюмаш нигоҳ кунед. бародаро, ина ҳастаи бо баллонои се сезони. аями гуфтагим ами 12 сар мешавад, то дулана дорем. нехлапат ҳам ҳастай. баллонои се сезони ҳаста ки бародаро мегирӣ дар баҳор, дар зимистон, дар тирамо 4 фаслда ҳай мекунӣ. ин баллоно резинаш резини хуб аст. дар фасли ами мисол дар вақти боронӣ замино тар будан, тормоз мекунӣ, намелешпонад. ё резин миях кия. вақти резин миях кишид, тормоз кадӣ меқапад. вақти резин жёстки шавад, мелешпонад. ранги калишу чӯбиворӣ рижа мекунӣ. ё хулосаи гап бародаро, ай ҳодисаҳои нохуш нигоҳ медорад шуморо ба пеш. ҳастаи бародаро баллонои 18 дорем, 19 дорем, барои портеро дорем. ина 18 баллоное ки мақсад одамое ки ина маркаҳои гизала доранд, качествои сифатҳои хуб аст. марҳамат бародаро. ина барои мошиное ки BYD бародарое ки мошинаи хитоӣ доранд, электромобил 205 60 16 дорем, 55 дорем. тамоми размериш ай мошинаи BYD ҳастад. шумо фақат тамос бигиред. адресои мо дар зери навор, автоцентр, рӯ пари морги шасте. бародаро, марҳамат кунед. номи ман муҳаммад ака. ина биё. ина бародаро, барои мошинаи BYD 205 55 16, мошинаи Astra-G, Ashko, мисол барои Camry-ҳошам ҳастад. тамоми намуди ина маркаҳода ҳастад бародаро. ина маркаҳое ки Camry-ҳои як дида 215 55 17, ина бародаро нигоҳ кунед. ин баллонҳо дар куҷое ки бурай бинед, мақсад баллони качествои хуб аст, беҳтаринош аст. касонеда ки
балони дулан карьерни дар кораи бародаро ҳастай, барои дулано ҳастай, барои камазо дорем, зило дамни ҳастай, мошиное ки ина мусофир мекашанд, мебаранд, миёранд, автобусода, газелода, спринтерода, ҳамаш да ҳастай бародаро. Фақат шумо тамос гиред, мо доставка мекунем, ё ки хутон биёед мақсад вибрат кунем, ҷудо кунем, бигирем. ина бародаро балони размери 12 дорем, размери 12 барои ана портерои майдо ҳастанд. ин чархҳои қафошон ҳастанд. пешша дорем, зимниша дорем, всесезониша дорем. тамоми фаслош хати ҳастай балон. бо ҳастай бародаро балонои ина инҷа нишон метавон. ё барои балоное ки одамое ки дар ахота мераванд, шикор мераванд, горни мегӯянд. ина бародаро нигоҳ кунед. барои горн ё дандоноша протектороша нигоҳ ки бародаро и дар қимам меравад, дар лоям меравад, кирпирда ҳамаи ҷода мисол ҳай кунӣ, ин мошин ҳисоби балонаш парварид намекунад. фақат мотор танақс ки телака бира. кассоне ки Lexus RX 350 дорем, 400 дорем. барои Lexus RX 350 бародаро балон дорем. барои 450 шам 400 шам балон дорем. Prado да дорем ака, Land Rover да дорем, 21, 22 тамоми размер аст. качествои хуби шхате бародаро. агар размерое ки набошад, дефицит бошад, заказ кунед шумо, мо дар муҳлати 1 рӯз 2 рӯз ёфта шумо да пешниҳод мекунем. бародаро касоне ки дар ноҳияҳои кӯҳӣ фир мегарданд, нива доранд, бисёр суроғ мекунанд, намеёванд ҳамин размери балон. ин балони 175 R16 S грузовое бародаро, качествои хубай. хай одамое ки мошин доранд хичол медонанд ин чиза аллакай. ин балони дефицитай, касе ки лозимай марҳамат тамос гиред, мо шумо да доставка мекунем дар кӯча. бародаро адреси мо шаҳри Душанбе, назди бозори запчаст бозор, морги мошинҳо, хубаш автоцентр. автоцентрда омадем, сири лаби дарё мегардем, 150 метр пас рӯпарӯи морг, магазини мо, қолинҳои Валӣ. марҳамат бародаро. номерои телефони мо 988 0066 22, 989 04 66 64, 918 21 21 89. дар тамос бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.